Салом дӯстони азиз, ба буда комментариро бисёр савол мешавад, ки барои чӣ куртаи прямои мо қади пушт пеш дароз мешавад. Шумо бояд қади пеша дарозтар гиред ёки қади пушта тарафи китф занед. Чанд сантиметр размерро мегиред. Ина дар миён ягонча мемонед ва мебинед, ки аз ваймо аз китф то хати кашидаги мо чанд сантиметре. Ина 38. Ина аз китф мондем 38. Пуштша мебинем. Ина қади пушт. Бо мемонем. Ина аз китф то хати кашидаги мо 35. Значит пеши бари қади пеша қади пушт 3-4 сантиметр зиёд мегирем ва қади шумо ровна мешавад.